Телевизиони мусиқии Тоҷикистон Шаҳнавоз тақдим мекунад, тақдим мекунад. Барои инсон муқаддастарин чиз ватан аст ва ман 100 бор ифтихор мекунам, шукргузор ҳастам, ки чунин як ватани азиз, ватани маҳбуб, ватани бисёр зебое дорем, ки ҳар яке мо вазифадор ҳастем дар васфи ватан сароем, сухан гӯем, кору фаъолиятамон ба зебогиву ба ободии ватан бошад. Фоизи зиёди эҷодиёти асарҳои ман ин албатта сурудҳо дар васфи ватан аст. Тамоми таронаҳо, суханҳое ки дар васфи ватан аст, дар васфи ободию зебоии ватан аст, ҳама ин тарбияткунанда аст. Ва имрӯз бисёр ҷавонон рӯ ба санъат, рӯ ба фарҳанг оварда истодиянд. Дар мисоли оддӣ ин қадар озмунҳое ки бо ташаббуси бевоситаи Пешвои Муаззами миллат, Президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир мегардад, ин албатта ҷавононро ба ҳамин соҳаҳо, бахусус ба соҳаи санъат, ба соҳаи сароидан, навозандагӣ ҷалб менамояд. Имрӯз дар эҷодиёти бисёр ҷавонон асарҳои ватандӯстона низ аллакай зиёд шуда истодаанд. Ин ҳамааш аз он шаҳодат метиҳад, ки дар ҳақиқат ватани мо ватани дӯстдоштанист ва тамоми мардума барои зебогӣ, барои ободсозӣ, барои дӯст доштани ватан ин асарҳо ҷалб менамоянд. Кӯҳоят устуворам, эй ватан, кӯҳоят рамзи орам, эй ватан, бо бақои миллати фарзонаат, кӯҳоят пойдорам, эй ватан, кӯҳи мо рамзи шуҷоатҳои мост, кӯҳоят бо ту ёрам, эй ватан, кӯҳоят бо ту ёрам, эй ватан, эй ватан, эй ватан. Лаҳзаҳои кӯдакӣ лаҳзаҳои бисёр ширине ҳастанд, ки аз ёди одам ҳеҷ вақт намеравад ва ҳама вақт пайваста орзуҳо ҳамун лаҳзаҳои кӯдакӣ ба бармегардед. Ман ҳам мисли ҳамин кӯдакони диёр дар яке аз ноҳияҳои дурдасти ватан таваллуд шудам, ба воя расидам ва дар оилаи мо падарам бисёр ҳунарманди варзида буданд. Асбобҳои мусиқӣ аз қабили думбра, дутори парда ва дигар асбобҳои мусиқиро бисёр хуб менавохтанд, месароиданд ва дар тамоми чорабиниҳои ҳамун минтақа, ноҳия ширкат меварзиданд дар ҳамун солҳои пешин. Ва ин албатта бетаъсир намемонд. Аз нақли падарам як лаҳза буд, ки як вақт гуфтанд, ки баъде ки ман аллакай мутахассис шудам дар соҳаи санъат, ки кор кардаму ба қадре мисалан дар ҷомеа шинохта шудам, гуфт ки 3 сола будӣ, аз кор омадам, дар пушти бом як чӯбчаро гирифта навохта суруд сарода истода. Шаб гуфт хор рафтам, саҳар хестам, гуфт ба бозори Кулоб рафтам, аз бозори Кулоб барои ту махсус думра харида овардам. Ва аз ҳамон ҷо баъд сар шуд навохтану оҳиста оҳиста баъд масалан дар кружокҳои худфаъолиятии мактаб ва оҳиста оҳиста дар коллективҳои эҷодии худи минтақа, ноҳия, дар чорабиниҳое ки масалан дар сатҳи ноҳия, дар сатҳи вилоят, дар сатҳи ҳатто ҷумҳурӣ мегузашт, аз ҳамон ҷо оҳиста оҳиста эҷодиёт сар шуд. Яъне ки барои эҷодиёти ман замина гузоштанд падари қиблагоҳам. Бисёртар мо сурудҳои халқӣ месароидем. Падари ман ки чӣ хеле гуфтам дар ҳамон чорабиниҳои минтақа доим ҳунарнамоӣ мекарданд, сурудҳои ҳамонора. Ва бисёртар падари ман бо ҳамроҳии амакам аз эҷодиёти Акашариф Ҷураев, аз эҷодиёти устодоне ки ҳамун давру замон бисёр ҷавон буданд, лекин аз мактаби Акашариф Ҷураев сарчашма гирифта мактаби худро аллакай кушода буданд, устод Зафар Нозим, устод Одина Ҳошим ва дигар устодоне ки аз минтақаҳои дигари ҷумҳурӣ, ҳатто аз вилояти Суғд ҳунарнамоӣ мекарданд, бисёр гӯш мекарданд ва ба ман маслиҳат медоданд, ки ҳаминоя гӯш кун, ҳам оҳангаша, ҳам суханаша гӯш кун. Ва албатта гӯш мекардам, оҳиста оҳиста ҳамин чиз маро тарбият кард. Сандои қадар ҷигар мекардам, ман доғам ёр дӯст. چشمی سیاه زبانی بلبل داره، دو چشمی سیاه زبانی بلبل داره. Ман соли 75 мактаби миёнаро хатм кардам. Падар аллакай пешакӣ барои дохил шудани ман ба институти педагогӣ ба номи устод Рӯдакӣ шаҳри Кӯлоб суҳбатҳо оростааст ва маро хоҳиш карданд, ки ман бурда ҳуҷҷатонро супорам. Эҳтироми калонсол, бахусус эҳтироми падару модар, ман не гуфтан натавонистам, лекин хоҳиши рафтан дар пединститут ё институти педагогӣ хондан надоштам. Баростӣ, бо хотири сара нашикастани сухани падар ҳуҷҷатҳоро бурда супурдам. Баъди масалан суҳбатҳову консултатсияҳое ки шуд, дар вақти имтиҳонҳо ман бемор шудам. Бо як азобе омадам ба хона, бемори бистарӣ шудам тӯли як моҳ. Вақте ки имтиҳонҳои қабул тамом шуд, ман саҳат шудам. Ман ино намедонам, ки чӣ хел акун шаҳр диҳам. Падарам ҳар рӯз мегуфтанд, ки ман махсус мекунам, намехоҳам хондан гуфта, лекин ин тавр набуд. Ман дар ҳақиқат бемор шудам. Баъде ки хай саҳат шудам, хестам ва қишлоқ ба корҳои хонаву ба корҳои дигар хоҷагиёро расондаму баъд дар собиқ колхози Дружбаи ноҳияи Москва, ҳозир ҳамадонӣ, ҳозир ҷамоати деҳоти Меҳнатобод, раиси колхоз як ансамбли ҳунарӣ ташкил карданд, ки бисёр ансамбли хуб буд ва маро ба онҷо ба кор даъват карданд. Тӯли қариб як сол дар ҳамонҷо фаъолият кардам. Соли дигар, 14 июли соли 1976, роҳси Душанбе гирифтам, омадам, ҳуҷҷатҳоро супурдам ба Донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон. Он вақт ҳамин хеле ном дошт, ба номи устод Мирзо Турсунзода ҳам набуд. Ва дар он ҷо албатта гӯш мекунанд пеш аз ҳуҷҷату супурдан ё ки баъди ҳуҷҷату супурдан, барои танзим кардани шӯъбаҳо гӯем агар ё кафедраҳо гӯш кардан ва ба ман нагуфтанд, ки мо ба шумо пешниҳод мекунем фалон шӯъба. Ва дар рӯзи имтиҳон омадам, номи ман аз ҳамон шӯъбае, ки ман супурдам, намебарояд, аз дигар факултет мебарояд. Ба воситаи баландгӯяк даъват мекунам. Ман рости гап якду бор нафаҳмидам, нарафтам. Ман гуфтам, шояд дигар кас бошад, ҳамфамилияи ман бошад. Ва як вақт яке аз устодо омадану кофтан, ман биромадам, ман гуфтам, ман Миралӣ аз дастам гирифта бурдан, бурдан, сарзаниш карда бурдан. Ман гуфтам, охир рости гап ман дар дигар шӯъба супурдаги ҳуҷҷатума. Баъд гуфт, ки гапа бисёр накун, рафтем. Рафтем ба бинои дуюм, бинои дуюми шӯъба донишкада, ҷои таълимӣ. Як аудитория кушодам, дар аудитория бинам устодои бузург, устод Аҳмад Бобоқулов, устод Ҳанифа Мавлонова, чанд нафар дигар устодо шитиянд, Ибодулло Абдуллоев, Шамси Низомов, ки бисёр устодои бузурги ман буданд. Ман худамро гум кардам. Ба ростӣ, чӣ хел акун вақте ки аз қишлоқ мебиед, дар ин ҳолат мебинед ин қадар устодои бузурге, ки мо фақат ба воситаи телевизион медидем. Каме худамро гум кардам, ҳатто сарам чарх зад. Баъд устод Аҳмад Бобоқулов гуфтанд, ки писарам, ором шавед, ман фалон фалон. Ман гуфтам, устод, мешиносам. Баъд гуфт, чӣ ҳунар доред? Ман гуфтам, хай, суруд мехонам. Асбоб навохта метавонед? Менавозам. Пианино менавозед? Не. Чӣ менавозед? Рубоб менавозам. Дар болои роял якта рубоб буд. Гуфтанд, ки ҳамин рубобо гирифта ягон чӣ хон. Баъд гирифта як суруда сароидам. Байни якдигар суҳбат кардан, хандидану гуфтанд, ки қабул, мо шумоя ҳаракат мекунем, ки ба донишкада дохил шавед, дастгирӣ мекунем. Инҷа ном дорад кафедраи овозхонии академӣ. Ба забони русӣ гуфтанд, ки сольное пение и оперной подготовки. Акун ман опера аз куҷо, чи наи, ман маълумот надорам. Ва ҳамин тавр дохил шудам, хондам. Албатта, солҳои аввал мушкил буд. Он вақт 5 сол мехондем. 2 соли аввал бисёр мушкил буд барои ба фазо ворид шудан, одат кардан. Лекин бо дастгириву бо меҳру муҳаббату эҳтироми мана ҳамин устодои бузург, бахусус устоди ман, ки Ҳанифа Мавлонова, маро бисёр ҳамчун фарзанд тарбия карданд, оҳиста оҳиста ба дунёи ин касб ворид шудам. Касб ба дили ман даромад. Баъди хатм рост ба театри давлатии академияи опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ ба кор фиристоданд. Устод Ҳанифа Мавлонова мегуфтанд, ки писарам, аз ҳама чи боло исто, меҳнат кун, заҳмат каш, ҳамаш ҷоша мегирад. Ва дар ҳақиқат ман ба ягон чи аҳамият надодам. Сарам пас карда, ҳамун нақшҳое, ки аз операҳои ҷаҳонӣ, аз операҳои кӯдакона, аз операҳои тоҷикӣ ба ман медоданд, нақшҳои хурд гирифта кор мекардам. Оҳиста оҳиста, оҳиста оҳиста ҳамин хеле шуд, ки ба ман бовар карданд, бисёр нақшҳои калонам доданд. Имрӯз шукр мекунам, ки ман аз ӯҳдаи иҷрои чунин нақшҳои калон аз қабили операҳои ҷаҳонӣ, аз қабили операҳои тоҷик, операҳои миллӣ баромадам аз иҷрои шашон. Все страстное негой дивно полно, И все опьяняет, и все опьяняет и жжет, как вино. Она только взглянет, как молния ранит, И пламень любви зардеет в крови. Она засмеется или песней зальется, И жемчуг пряд лицо осветет. Як қисмати ҳаёти эҷодии ман аст хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Иттиҳоди Шӯравӣ буд. Он вақт ман баъди хатми донишкада ба хизмат даъват шудам дар Ҷумҳурии Озарбойҷон. Он вақт як ноҳияи хурдак як бо номи Гудгашен буд. Онҷа қисми ҳарбии 0357 мо хизмат мекардем. Ва дар худи ҳамун қисми ҳарбии мо, дар атрофи мо бо дигар қисмҳои ҳарбие буданд, ки як шуморашон нӯҳ, ба фикрам, қисмҳои ҳарбӣ буд. Ягона дар ҳамун қисми ҳарбии мо клуби бисёр калон ва гӯем, ки оркестри созии овозӣ, яъне ки эстрадӣ, дар он ҷо амал мекард. Ва ман, ки соҳиби маълумоти олӣ ки будам, рафта баробар, вақте ки дидан, омӯхтан, санҷидан, маро гирифта роҳбари клуб монданд ва ин ансамблу. Боз як чиз дигарро гӯям, ки мо ҳамроҳи додарам якҷоя ба хизмат рафтем. Ва додарам ҳам ҳунарманд ки буд, ҳамроҳи мо дар ҳамон коллектив ҳунарнамоӣ мекард. Ман, ки масалан овозхони опера тамом кардагӣ будам, бисёр сурудҳои русия дар сатҳи хуб иҷро мекардам. Дар давраи Шӯравӣ фақат асарҳои ҳамин ватанпарваронаи русӣ бисёртар буд. Баъд мо доимо ба сафарҳо мебуромадем ба қисмҳои ҳарбии дигар. Ҳатто як бор аз ҳамон қисми ҳарбии мо, ки ба шаҳри Боку, пойтахти Ҷумҳурии Озарбойҷон, 400 километр зиёдтар роҳ аст, фосила ҳаст, мо ҳатто ба маркази Боку даъват карданд. Дар яке аз қисмҳои марказии ҳарбӣ дар ҳамон ҷо баромад кардем. Ва ин ҳамин хел шуд, ки ман бисёр не, як 8,5-9 моҳ хизмат кардам ва фарзанди дуюмам таваллуд шуд, Умедҷон. Фармони аз сафи қувваҳои мусаллаҳ озод шудани ман баромад. Ва ки баъди фармон баромад, албатта, тамом. Баъд ман онҷо бо як нафар гирифта мондем, сардор, роҳбари клуб, ва хуш кардем, ки ин коллектив аз даст наравад, шумо ина фаъолиятша сайқал диҳед, кор кунед, гуфта. Бисёр бо як хурсандие, бо як меҳр оно маро гуселонданд. 81 тамом кардам, ба кор омадам ба театр, 82 ба хизмат рафтам, 83 гашта омадам. Солҳои пешин мо фақат дар саҳнаи театр ҳунарнамоӣ мекардем. Кам кам дар чорабиниҳои консертҳои давлатию ҳукуматӣ баромад мекардем. Дар даврони собиқ Шӯравӣ бисёртар нақшҳои операвӣ мебозидем. Ва баъдан, ки вақте ки мо масалан оҳиста оҳиста эҷодиётамон ки сайқал ёфт, бовар карда ба консертҳои ҳукуматӣ ворид мекарданд. Ман бисёр ҳамкорӣ мекардам ба композиторони бузурге, ки дар вақташ ба ман ҳамкорӣ карданд, ба ман роҳ нишон доданд, барои ман ҳатто суруд навистанд: устодон Шарофиддин Сайфиддинов. Дамир Дӯстмуҳаммадов, Абдуфаттоҳ Одинаев, Толиб Шаҳидӣ. Бахусус ман бисёр ҳамкорӣ кардам ба устод Талабхоҷа Сатторов ва чандин асароша Талабхоҷа Сатторов махсус барои диапазони овози ман навист ва дар бисёр чорабиниҳои консертӣ дар сатҳи чорабиниҳои баланди ҳукуматӣ низ асарҳои Талаб дар эҷодиёти ман садо дод. Ман фаромӯш намекунам, соли 90 кадом ҷашнвораи бузурге буд, ки Коқи Борбад акнун гӯё ки кушода шудагӣ буд, як консерти калон дар ҳамун ҷо вай кардам. Бар матни устод Муъмин Қаноат Талабхоҷа Сатторов «Гули бодом» ном асаре ки навистагӣ буд Муъмин Қаноат, ҳамуно ба оҳанг даровардан, оҳанги сеқисмаи калон. «Гули бодоме» ки масалан аспи Сайдаҳмад Каримов аз ноҳияи Ховалинг ба ҷанг рафта то Берлин расидагӣ, таърихи ҳамин аспро вай дорад, номи асп «Гули бодом». Ҳамин асар якумин бор дар иҷрои оркестри калони симфонӣ ва дар иҷрои ман охирои солҳои 80-ум буд. Аввалин бор ман масалан гурӯҳхониҳо мекардем бо хор, бо дигар ҳунармандон, солистҳо якҷоя мехондем, лекин дар алоҳидагӣ суруди калони миллие, ки ба забони масалан дар он солу забон забони тоҷикӣ қатӣ садо донам, бисёртар мехостанд, ки русӣ сароед, ва ҳамин суруд дар ҳамон ҷо бисёр хуб садо дод. Ёд дорам, коргардони консерт Ибодулло Машрабов буданд, каса мутахассиси ҷавон буданд ва дар вақти истодани саҳна, ҳаракат, баъзан нозукиҳои масалан одоби саҳнаи касбиро ба ман дар ҳамон ҷо нишон доданд. То ҳозир ҳамон гуфтаҳошон дар ёди ман ҳаст, чунки худашонам ҳамун шабу рӯз мутахассис ҷавон буданд, лекин таҷриба ки зиёдтар доштанд нисбати ман, бисёр маслиҳатҳои муфид дода буданд аз омад ба саҳна ва баъд аз саҳна рафтан. Реши мою судьбу, небо, небо, ты знаешь, нет, что завтра ехать должна ты с ними. Бисёр таронаҳои асарҳои навистаи Талабхоҷа Сатторов аз қабили «Таронаи ватан» бар матни Гулрухсор, «Қасам ба чашмаҳои ту, ки оби дидаи мананд», бисёр суханони баланд дорад, оҳангам бисёр дар сатҳи баланд навистагӣ. Яке аз ин «Иттиҳод» бар сухани Али Муҳаммад Муродӣ, оҳанги Талаб Саттор, ва баъдан «Ливои сулҳ сози мо наво доради» оҳанги Амирбек Мусоев бар матни устод Сафар Муҳаммад Аюбӣ. Аз қабили мана ҳамин асарҳо, ки бисёр садо медоданд ва ба мардум бисёр хуб писанд омаданд ва то ҳозир ҳамин ҷавоное ки ҳастанд, ҳамин асарҳоя месароянд дар чорабиниҳо. Аштаваз кардан ва ваз бурдан аҷман, ваз тухонова додан хвардан аҷман, ҳар бинолам ҳава нолам, магар гӯш ашка шамшир хуш бикардан аҷман. Вақте ки чорабиние ки бахшида ба рӯзи ваҳдат дар минтақаи Рашт, дар ноҳияи Рашт бояд мегузашт соли 2006, вақте ки матн аз тарафи устод Сафар Муҳаммад Аюбӣ нависта мешавад, оҳанг хоҳиш карда мешавад аз композитор Амирбек Мусозода, оҳангро эҷод мекунанд ва баъд бо режиссёри консерт Шавкат Халилов маслиҳат мекунанд, ки ҳамин асарро ба кӣ бовар кунем, кӣ хонад. Фикр мекунанд, мекобанд, омада дар номзадии ман қарор мегиранд ва ба ман муроҷиат карданд. Мо шиштем, суҳбат кардем, ба матн, ба оҳанг бисёр хуб шинос шудем ва баъд рафта сабт кардем. Он вақт сабти мусиқиш каме харобтар буд. Баъд бо мо ина ба пуррагӣ ба воситаи оркестри симфонӣ сабт кардем, ки бисёр хуб баромад ва то ҳозир дар забони ҷавонон, ҳатто кӯдакон ҳамин чиза сароида мегарданд. Овози мо наво дорад, ҳарфи мо садо дорад, халқ раҳнамо дорад, сулҳи мо ливо дорад. Миллати ба фарҳангем, ҳамдилу ҳамоҳангем, ҳомии нигину тоҷ, посдори аврангем. миллати ба фарҳангем, ҳамдилу ҳамоҳангем, оминигину тоҷ посдори аврангем. Халқ раҳнамо дорад, сулҳи мо ливо дорад. Халқ раҳнамо дорад, сулҳи мо ливо дорад. Анҷуман дорем, минбари сухан дорем, шукри солҳо озодӣ, шукри ин ватан дорем. Ғурф анҷуман дорем, минбари сухан дорем, шукри солҳо озодӣ, шукри ин ватан дорем. Халқ раҳнамо дорад, сулҳи мо ливо дорад. Халқ раҳнамо дорад, сулҳи мо ливо дорад. Сафарҳои эҷодӣ доштам ба тамоми ҷумҳуриҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ, он тараф Прибалтика, Минск, Беларусия, Россия, ин тараф давлатҳои Осиёи Марказӣ, ба ҳама ин давлатҳо сафар доштам ва ба як қисм давлатҳои Аврупо, Фаронса, Олмон, хоб он тараф Кореяи Шимолӣ, Кореяи Ҷанубӣ, ин тараф ва Ҷумҳурии Халқии Хитой, инҷо ба якчанд давлатҳои араб, ки дар он ҷо санъатро бисёр хуб дар ин давлатҳо мепазиранд ва гӯш мекунанд, эҳтиром мегузоранд ва лаҳзаҳо бисёр буданд. Мо вақте ки ба хориҷ сафар мекардем, дар баробари асарҳои ҷаҳонӣ асарҳои миллӣ мегирифтем, чунки мо онҷо муаррифгари миллати худ мешавем. Асарҳои ҷаҳонӣ, масалан, композиторҳои бузурги аврупоя дар ҳамон ҷо мардуми худашонам мехонанд, лекин мо ҳам бо новобаста аз оне ки он мардум донад ки мо дар баробари асарҳои бузурги миллии худамон аз ӯҳдаи иҷрои асарҳои аврупоӣ ё ки ҷаҳонӣ низ баромада метавонем, ба ҳамин хотир барномаамонро танзим мекардем. Ва албатта дар вақти иҷроиши асарҳои миллӣ, ки бо забоне ки масалан кадом миллат дар саҳна буромад, он асар эҳтиромтар ба тамошобин мақбул мешавад нисбати асарҳое ки ҷаҳонӣ, чунки асарҳои ҷаҳонӣ асарҳои ватании худашонро дар он ҷо дар иҷрои ҳунармандони худашон доим мешунаванд. Мо бисёр асарҳои дар сатҳи баланди касбӣ дорем, аз қабили арияҳо, аз қабили романсҳо, аз қабили сурудҳое ки инҳо дар саҳнаҳои калони ҷаҳонӣ бисёр хуб қабул мегарданд. Рӯзи васли дӯстдорон ёд бод, ёд бод он рӯзгорон, ёд бод. Комам аз талхи ғам чун заҳр гаште вой доде, бонги нӯши шодхорон ёд бод, бонги нӯши шодхорон ёд бод. Умуман пайдоиши санъат ва ҳамчунин пайдоиши опера дар Италия, дар Рими қадим, дар давраи масалан асри санг садо пайдо шуду сурудхонӣ пайдо шуду навозиш навохтан пайдо шуд. Оҳиста оҳиста санъат ташаккул ёфта ба зинаҳои баланд расид, яъне васеътар шуд ва имрӯз хулаи баландтарини санъат дар дунё шуморида мешавад опера дар сароидан, дар хореография балет ва дар навозандагӣ гӯем дар мусиқӣ ин симфония. Ва вақте ки дар шаҳрҳои Берлин, Дрезден, боз якчанд шаҳрҳои хурди Олмон баромад мекардам, ман як асари аз ҳамун масалан композитори Олмон бошад Олмон, ё ки дар Фаронса баромад мекардам композитори франсуз, масалан Шарл Гуно дорем, опера доштем дар репертуарамон буд, бисёр композитори маҳбуб Фауст, онҷо навиштагӣ опера, аз ҳамон ҷо як ария аст ки нақши Валентин дорад, ҳамун нақша ман мебозидам, ҳамун ария дар ҳамон ҷо мехондам. Ин як Лашкаркаш, як ҷавоне, ки барои ватан шида ба ҷанг меравад ва хоҳари танҳо дорад. Хоҳараша ба ҳамун ягон нафари боваринокаш хоҳиш мекунад, ки аз он ки хоҳари ману то аз ҷанг баргаштани ман нигоҳ дорад. Гуфтам, хеле як таърих дорад унҷо. Масалан, ба забони франсузӣ вақте мехонед, оно вақте ки иҷроиши асари худашона дар иҷрои миллати дигар, бахусус миллатҳои дурдасте, ки ба Аврупо дурдастанд, гӯш мекунанд, бисёр хурсанд мешаванд. Ва дар баробари ин бо асари тоҷикӣ ё ки асари миллие, ки мо месароем, аз он на камӣ дорад. Ина гӯш карда, боз хурсандтар мешаванд, ки ин миллат дорои санъати ҷаҳонӣ аст ва санъати ҷаҳонӣ, санъати масалан олмон, олмонӣ ё ки санъати франсузӣ ё ки санъати дигар ва ёи ҷаҳониро бисёр хуб иҷро мекунанд. Асарҳои олмонӣ, асарҳои фаронсавӣ, масалан, дар мисол. Шунидам аз ин дур овоза, пас ба чашмони худ бинамаш як нафас. Ҳар он чи шунидам, ба ҷуз рост нест, ҳақиқат бувад род марде нест. Зи ӯ қути ҳар паҳлавон кам шавад, зи бораш миён рашро хам шавад. Худоё, Худоё, битобад маро меҳри ман, ки бошад маро гӯи ҳам ҷону тан, ки бошад маро гӯи ҳам ҷону тан. Дареғо, дареғо, агар кушта гардад зи ман. Вақте ки одам касб интихоб мекунад, кадом соҳае набошад, бахусус соҳаи санъат, дар назди худ нақша мегузорад, ки вақте ки касб интихоб шуд, бояд ҳамин хел меҳнат кард, заҳмат кашид, ки масалан ба зинаҳои даркорӣ расида тавонӣ. Сад шукр, ки ҳамин таҷрибаи солиёни зиёди корҳои эҷодии ман аз тарафи ҳукумати мамлакат бисёр хуб қадрдонӣ шуд ва ман ниҳоят ҳама вақт шукр мегӯм ва аз нафароне, ки ба соҳиб унвон гаштани ман, масалан, саҳм гузоштан, изҳори сипосу миннатдорӣ ҳама вақт ба ёд мекунам. Қариб ки ҳамаи унвонҳое, ки масалан барои ҳунарманд лозим аст, ба ҳамон унвонҳо соҳиб гаштам, ки имрӯз ба тарбияи кадрҳо машғул ҳастам. Бисёр ҷавоное, ки ба соҳа мебиянд, дохил мешаванд, таҳсил мекунанд, ман ба онҳо маслиҳат медиҳам, ки бачаҷон, вақте ки масалан мехоҳӣ, ки овозхон шавӣ, аз ҳозир дар назди худат нақша гузор, ки ту бояд заҳмат кашӣ, ба ҷое расӣ. Заҳмат нокашида ба ягон ҷо намерасӣ. Аз ҳозир бояд ки меҳнат кунӣ, аз меҳнат натарсӣ, шабу рӯз меҳнат кунӣ, ба ҳамаи қуллаҳо мерасӣ. Бисёр хуб аст, бисёр зебо дар субҳи содиқ ин кишвари мо. Эй ватан, ҷонон ватан, ҷонон ватан, ватан. Эй ватан, ҷонон ватан, ҷонон ватан, ватан. Раннее утро, первый шелест листвы, вечно зеленый нежный бархат травы. Родина, страна, цветущие края. Родина, весна моя, красавица моя. Як қисмати фоизи муайяни эҷод ин албатта оила аст ва ҳунарманд доим дар сафар аст. Ҳунарманд соати корӣ аниқ надорад, баъзан шаб мебиёяд, баъзан рӯз мебиёяд. Ва вақте ки дар оила касби шуморо ҳис карда мефаҳманд, дастгирӣ мекунанд, бисёр ин як муваффақият аст барои худи ҳунарманд. Ман садҳо бор шукр, ки соли 79 хонадор шудам ва соҳиби чор фарзанд. Шукр, имрӯз фарзандо ҳамашон Бо касбу корҳои худ машғуланд, зиндагӣ доранд. Писари дуюмам Умедҷон ба корҳои эҷодӣ машғул буд, дар ансамбли ватани Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекард ва ҳозир ҳам ба эҷод каму беш сару кор дорад. Имрӯз боз ҳам дастгириву ҳурмату эҳтирому меҳру муҳаббат дар байни фарзандои ман, аҳли оиламон бисёр хуб аст, бисёр мустаҳкам аст, бисёр хуб медонанд, мефаҳманд. Шукр, соҳиби набираҳо, соҳиби абираҳо ҳастам. Навоҳо об мегардад, бар рӯи саҳна мерезад, садо аз мавҷҳои реза мехезад. Ба нарми қӯи зебое барои мавҷ обӣ шуд, ба пояш зарраҳо ҳавзи гулобӣ шуд. Гаҳе аз нарм рафторӣ кӯи дар об мегардад, гаҳе дар гирди худ гирдоб мегардад, гаҳе аз ишқ меборад, гаҳе хомӯш менолад. Чӣ хомӯшӣ ки ҳар мӯяш забон дорад, ман аз ин печу тоби ӯ, азобу изтироби ӯ шудам дар ин шаби сармо кабоби ӯ, шудам дар ин шаби сармо кабоби ӯ. Дар зиндагӣ бисёр шукргузор ҳастам. Ҳама вақт, ҳар лаҳза шукр мекунам аз оне ки ман масалан ба дунё омадам, калон шудам, соҳиби зиндагӣ шудам, соҳиби касб шудам, соҳиби як ватане гаштем ки чӣ рӯзҳои мушкил касе ки аз сараш гузаронд, ҳам рӯзҳои хуб медонад ва он рӯзҳоя тез бартараф кардан дар солҳои бисёр як муайяни наздик соҳиби тинҷиву оромӣ гаштан, соҳиби як давлату мамлакати ободу зебо гаштан кори осон набуд. Бешубҳа ин заҳматҳои ниҳоят шабонарӯзаи сарсупурдаи пешвои муаззами миллат, президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва халқи Тоҷикистон аст. Ва албатта халқ сарвари худро, пешвои худро ниҳоят дӯст медорад, дар бари сарвар ҳастанд, дар кадом соҳае ки зиндагию кор накунанд, содиқонаву софдилона дар иҷрои касбҳои худ мешаванд. Ин чизро ҳамаи мо мебинем. Лаҳза ба лаҳза ободсозиҳои ватана ина дидан дар кор, шукр карда гуфтан дар кор. Хеле ки бисёр дар бораи меҳру муҳаббат ба ватан сухан гуфтем, дар инҷа мисраҳои шоири маҳбуб Гулрухсор дар яке аз таронаҳои ман ҳаст. Қасам ба чашмаҳои ту ки оби дидаи мананд, ба ахгари ситораҳо ки сӯзи чидаи мананд, ба ҷои молу симу зар маро бувад яке ҳунар, ҳақиқати ту дар забон, муҳаббати ту роҳбар. Ватан, ватан, ватан. Қасам ба чашмаҳои ту ки оби дидаи мананд, ба ахгари ситораҳо ки сӯзи чидаи мананд, ба ҷои молу симу зар маро бурад яке ҳунар, ҳақиқати ту дар забон, муҳаббати ту роҳбар. Ватан, ватан. Чӣ бок агар сиёҳ диле ба нури ту нигаҳ накард, туро шаби сиёҳам ба чашми ман сиёҳ накард.